ассалому алайкум дӯстони азиз, видеои мо имҷа сар мешавад. моҳи шарифи рамазонам рафт, моҳи пурфайз баракат. дар хонадони ҳар яки мо худоҷон айзбас хушию хурсандӣ бошад. камтара мушкилиҳоам омаданд дар моҳи шарифи рамазон. офатҳои табиӣ дар тамоми гӯшаи тоҷикистон, обхезӣ бо дар ҷанг. худоҷони меҳрубон аз худованди бахшандаи таоло дуогӯ ҳастем ки дар ватани мо тинҷиву амонию осудагӣ бошад, ҳама вақт хушию хурсандӣ бошад. худоё худованд, фақат аз худованди меҳрубон дуогӯ ҳастем ки дар ватанмон ҳама вақт тинҷиву амонӣ бошад. асло дарди ғаму ҷангу обхезӣ нашнавем, набинем. худоҷон шаҳри Гулоб беҳад ҳама ҷо қариб ки ов зада. дӯстони азиз, дар инҷа бошад. дӯстони азиз, видеои дурӯзаи мо ё рӯзи орзуқ кардани мо як рӯз пеш аз идай ма имрӯз мебонам. дӯстони азиз, аллакай хай орзуқа ҳамаи мо шумо метонем. дафъа мо рӯғани сард қатева нами об мо рӯғана ов накардем дига. овмон хел хадш мягкий ки аста дига гуфтем қати отар арала мешавад. барои мо дига овуш накардем. аллакай дар обуш намак дохтагиян. рӯғана амро кардем, камтарак дрож медозем. буфоратон камтарак сода амро кунем барои камтар мягкӣ шава. бисёр не, камтарак. шаркас ба хоҳиши хачай. орзуқои мо ҳар хеле чанд намуд мекунем, чӣ хеле буфорамон мехелем ба мувофиқи дили худмон. ҳар кас ҳар хел орзуқ мекунад. дӯстони азиз, дафъа мо орзуқмон ҳам хел кардем. хелхай мехеленаш вақти хелидан баъд бо ма чӣ карданша ишон метавонам ба шумо рост карданша уже тайёр шиданша. хеле уже ма дузолаша кандам гирифтам дар ҷабондам. дӯстони азиз, озмиҷад уже мо дар дачаем. пешакӣ букум ки мо дар хона хамирша хелема хамира гирифтем, дача омадем. ҷа ам чакчак кардем, ам орзуқ кардем, ам мавлои сирха кардем. барои дар рӯи дегдон, дар дегдонча тез мепаза, ҳама чиз кор тез буд мешава. барои мо дача омем. дӯстони азиз, хеле кам камак ишон додам. бо меҳрубон касоне ки дар канали мо нав мемон мешавад, ҳатман обуна шавем. дӯстони азиз, орзуқои монам хел гӯшонро аллакай дохтем ба тарбушакак. бози пухтаншаишон метам. дӯстони азиз, дар инҷа аллакай як ду тоуша гирифтагиян. рес сеимаи мо дар рӯған дохтесам, на успед накардам, на ба ёдам зад. дар инҷа камераш мекунам. дӯстони азиз, бози ба сраза вардоштанша бо ишон метам ба шумо. хайр ки бо мо бошен то охири видео ҳатман тамошо кунед. аллакай орзуқ дар хонаи ҳар яки мо ҳаст. дӯстони азиз, орзуқои мо ҳам тайёр шид. хеле дар пеши дегдонча
Али Шариф наборак. Бакали наборак. Хмо бакали ёрак. Дахм бакали рорак. Иди мора. Иди мора рорак. Иди мора биёре. Иди мора биёре. Иди шмо. Иди шмо. Муборак. Мубарак. Баъд чит метан? Конфетки. Бучо. Сладости. Жвачка. Шарик. Шарик. дар Тоҷикистон тит гарда карда будӣ? Чӣ хеле метавонад? Привет. Ира чайди. Баҷиб шума. Масун. Всем привет.